аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов. ҳикоёт ва ҳикматҳо аз маснавии маънавии Ҷалолуддини Балхӣ. аллоҳи ту лаббайки мост. марде шабҳоро камтар мехобид ва бештар зикри ҳақ бар забон дошт ва бо худои худ муноҷот мекард. аллоҳ аллоҳ мегуфту ашк мерехт ва нола мекард. ин ҳолати ӯ барои шайтон сахт омад. пас суроғи ӯ рафт ва ҳилате дар кор кард, то ӯро аз муноҷот дилсарду ноумед кунад. ба ӯ гуфт: ту ин ҳама худоро мехонӣ, аммо як лаббайкам намешунавӣ. пас даст аз ин кори беҳуда бидор, ки дуои туро ҳақ намешунавад. гуфт шайтон: охир эй бисёргӯ, ин ҳама аллоҳро лаббай кӯ? менаёяд як ҷавоб аз пеши тахт. чанд аллаҳ мезанӣ бо рӯи сахт. мардро дилаш шикаст. сар ба замин ниҳоду хобид. дар хоб ҳазрати хизрро дид, ки аз ӯ мепурсид: чаро аз зикри ҳақ фурӯ мондаӣ? мард гуфт: ҳеҷ лаббайке нашнидам. метарсам, ки матруди даргоҳи илоҳӣ бошам, яъне рондашудаи даргоҳи илоҳӣ бошам. ӯ шикаста дил шуду бинҳод сар. дид дар хоб ӯ хизирро дар ҳозар. гуфт: ҳин аз зикр чун вомондаӣ? чун пушаймонӣ аз он ки хондаӣ? гуфт: лаббайкам намеояд ҷавоб, зон ҳаме тарсам, ки бошам радди боб. ҳазрати хирс ба ӯ гуфт: ин чӣ суханест? ҳамон оҳу сӯзи даруни ту, ҳамон аллоҳ аллоҳ гуфтани ту айни лаббайки мост. агар худо садову муноҷоти туро дӯст намедошт, ҳаргиз ин шӯру ҳолро ба ту намедод. гуфт: он аллоҳи ту лаббайки мост, ва ниёзу дарду сӯзат пайки мост. ҳиллаҳову чораҷӯиҳои ту ҷазби мо буду гушод ин пои ту. тарсу ишқи ту каманди лутфи мост, зери ҳар ё рабби ту лаббайк ҳост. эй азиз, агар диди дарде надорӣ ва нола сар бар намеорӣ ва сӯзу оҳе надорӣ, бидон ки худованд ба ту назар надорад ва раҳоят кардааст. худованд ба фиръавн ҳарчи ӯ хост дод, то дарде надошта бошад ва нолае сар надиҳад ва сар ба остони илоҳӣ насояд. ҷони ҷоҳил зинду оҷуз дур нест, зон ки ё раб гуфтанаш дастур нест. бар даҳону бар дилаш қуфл асту банд, то нанолад бо худо вақти газанд. дод мар фиръавнро сад мулку мол, то бикарду даъвии иззу ҷалол. дар ҳама умраш надиду дарди сар, то нанолад сӯи ҳақ он бадгӯҳар. маснавии маънавӣ ганҷи гаронарзише дар хазинаи маънавии миллати тоҷик ва башарият.